баҳри вусъат бахшидани корҳои ободонӣ ҷиҳати истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сабзу хуррамгардонии гӯшаву канори мамлакат дар ноҳияи шаҳри нав корҳои кабудизоркунӣ идома дорад. дар мавсими ҷории ниҳолшинонӣ кормандони муассисаи коммуналӣ ва сокинони ноҳия то имрӯз ниҳолҳои ҳамешасабз, сояафкан ва ороишӣ баҳри таъмини сарсабзиву хуррамии ноҳия шинониданд. дар ду тарафи шоҳрҳои Душанбе, Турсунзода бошад, корҳои ободониву созандагӣ ва хуррамгардонӣ бо иттиҳоду сарҷамъии аҳолӣ ва дастҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа идома дорад. ҳамчунин сокинони деҳаи қадиҷӯйбори ноҳияи шаҳри нав барои ободии маҳал роҳҳои байни деҳаро таъмиру азнавсозӣ менамоянд. имрӯз баъди баррасии паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ободонии диёр, маҳалла, шаҳру ноҳияҳо як гурӯҳ соҳибкорон, сокинони деҳаи қадиҷӯйбори ноҳияи шаҳри нав тасмим гирифтанд ки барои ободонии диёр, ҷӯю заҳбурҳое ки дербоз таъмир карда нашуда буданд, тоза карда бетонпӯш карда истодаем. дар оянда аз ҳисоби соҳибкорон ва мардуме ки дар ин ҷа зиндагӣ мекунанд мо тасмим гирифтем ки роҳи деҳаро асфалтпӯш карда барои ободии ватану диёри худ хизмати худро дареғ надорем. имрӯз ҳар як инсоне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунад бояд ватани худашро аз ҷон аз ё дӯст дорад. ободии ватан дар дасти мо шаҳрвандон аст. сокинони ҷамъияту деҳоти ноҳияи шаҳри нав баҳри ободиву созандагии маҳалли зисташон тасмим гирифтанд ки ҳашарҳо ташкил намуда кӯчаву хиёбон, роҳраву даромадгоҳи деҳа ва гирду атрофро аз партов тоза намуда ҷӯйбору заҳбурҳоро бетонпӯш намоянд. бо фармони ҷаноби олӣ ки дар паёмашон имсол баррасӣ намуданд оиди ободии диёр мо саҳмгузор бошем ва инчунин мо ҳам мардуми деҳаи шӯроб ва деҳқонобод таҳсим гирифтем бо ҷалби аҳолии деҳа наздики 50 мошин ки резаи шағал рехтем ва инчунин тарафи муассисае ки мактаб ҳаст, мактаби 39 бо резаи санг шағал рехта санфаш карда шуд. инчунин мо хонаҳои бомӣ буд, деволашон фарсуда шуда буданд, бо сементблокҳо чинда рангу бор кардем ва инчунин ҷӯйборҳо ва оромгоҳҳоро тоза намуда ва идома дода истодаем. ба гуфти масъулини муассисаи коммуналӣ ва кабудизоркунии ноҳия имсол тибқи нақша дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 10 000 ниҳолҳои ҳамешасабзу сояафкан ва 4 000 бех гулу гулботаҳои ороишӣ шинонида мешавад ки ин нақша имрӯзҳо дар ҳоли иҷроиш қарор дорад. ҳамин гуна ҳашарҳои дастаҷамъона баҳри иҷрои саривақтии дурнамои ниҳолшинонии имсола дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ҳам идома дорад.